алейкум тамошобинони канали Таҷмама. Имрӯз бисёриҳо маро савол доданд ки мардум дар Тоҷикистон яъне дар душанбе ид мекунанд ё не. ҳозир мо тарафи Саховат рафтастем ва мебинем ки мардум харид кардастиянд ё накардастиянд ва ид мекунанд ё не. ай харид маълум шавад ки ид мекунанд ё ки не. ана ҳозир мо наздик шудастем бозори Саховат ва ҳозир ҷоя мебинем кани мардум дар тараддуди ид ҳастанд ё не. дар кӯчаҳои мо дар ҳама маҳаллаҳо дар тамоми республика одаморо чӣ кардагиянд вобаста кардагиянд одамо гаштастиянд мошиношон қати раисои маҳаллаҳо гаштастиянд ва одамо дар корҳои фармондагӣ гузарондастиянд яъне ки ба мошиношон баланд микрофон монда гуфтастиянд ки пага ида дар доираи хонаводагитон бикунен яъне ки хона гаштак накунен берун набироен кӯдакотонро берун сар натиҳен яъне ки ид фақат дар иҳотаи оила шавад. ба ҳамин хотир мо ҳам буромадем ягон майда ширинӣ ягон чи барои кӯдакҳо барои ид гирем ва ба ҳамин гуфтум якбора нишон дидем ки бинем ки чӣ хел бозори вайда Саховат дар харидкунӣ чӣ хел рафтаст. ҳар дафъа одатан харидкунӣ ба дараҷаи аълош мерафт барое ки дар оҷа чӣ мешудак чӣ мегаша ҳама тайёрӣ ба конкурси дастархон ҳама беҳтар мехост дастархонро шава хубтар чӣ кунам дастархон ма дида я дастархон дига беҳтар кунам ба ҳамин хотир имрӯз мебинем ҳозир ки харид кардастиянд мардум мисли пештара ё ки не. шумо фақат тамошо кунед ва хулосаотонро дар комментария бинависем. ана бозори либоса маҳкамай тамошобино чӣ хеле мебинем. бозори хӯрока сер мошина аи маълум мешавад ки мардум тайёрӣ дидестай барои ид барое ки ҳар вақта хеҷа сер мошин набуд чӣ хеле ки дар дига видеоҳо медидем. эфирбудагиҳо ҳаматон бо салом як бори дига оста бас ки рӯшанӣ дар экранай ман наметавонам хонда ки шумо чӣ навистастен дар прямой эфир. мана лотарея фурӯш лотарея фурӯхтаста бозор сер одам мошино уже маълумай ки тараддуди иддай ҳама мардум. фақат бозори либоса маҳкамай ина дарвозаҳош маҳкамай иҷа чиай бозори чӣ мегуфтанд ганҷина салом ама соягӣ омадам уже хонда метавонам комментариятона таҷа ид ҳастай ид накуне гуфтанд не ки хай мардум харид кардастиянд ҳаматонда як бор дига салом. иди шарифи рамазон муборак боша ҳаматонда. май магазин либосарам ҳуй буда найли магазин либосарам ҳуй буда бисёриҳо ҳозир либоса фақат ба интернет магазин заказ кардастиянд барое ки ба интернет магазин мисол то хонашон меоранд берун намебироянд ягон проблема нест. интернет магазинои вай дору ё ҳама бизнесошон ҳозир тенҷ рафтаста. дар ин дастархон барои хонаводатон кунен гуфтиянд не ки барои меҳмон қабул кардан не яъне ки мумкин нестай ки дастархон оротиене ягон одам ай берин биёяд роя барои чи гуфтам ки имрӯз чанд маротиба қати чи микрофонҳои специални фаҳмондадиҳӣ я 10 бор гузаштаам. фирӯзҷон канали вай да дроян диловар да dfm ай чи анаму канал да ҳамо видео мегуфтаги шумо ҳастай. ман уже
معلومه که اید میشوه برای که نگاه کنین میوه فروش و سر کلینتن. ما فقط اولی بازار سیامکه میکنم برای که من خودم باید خرید کنم. فقط در بیرون شما در این نمایش میتیم یک 2 دقیقه 3 دقیقه تماشا کنین. وقتم خلاصه برای اینکه مردم تاجیکستان اید میکنه یا نه به فکر شما. راسته های سوداگرا الکه ای بازار بیرون اومدن دیگه این معنی داره که بازار به حد افسانه امروز. من هیچ وقت همه قرب بانانو در بیرون نبودن و حاضی به فکرم چقدر قیمت شده اگه بهم بپرسین بانان بانانی که 4 سوم بود روزه نبرد هستم قیمت بگو یا هستم قیمت شده همه اید میکنن از باید دروی بازار داریم با میکشیم همه در بیرون یکون کرانتین نیست نه چی خیلی میبینه نونفروش نیشولو فروش حتی ماسکه نداره اینا بونو ماسکه نداره اگه ویروس باشه همه دا میگذره برای که نیشولو فروخته است بای کس دا میگذره. خلاصه اینا تماشا بینم چه خیلی که عادتم کردم همه تون دا خیلی میگم ویدیوی بیگه اینا را انتظار شوه و خلاصاتون در کمتر نیسته که همین درسته که مردم گوشت نمیکنن و کسلی را جدی نمیگیرن یا که نه. همه دا خیلی لایک فراموش نکنید.